ассалому алайкум дӯстои ҷону ҷигар, созен хубен. Якчанд саволҳое ки шумо именно шумо роӣ кардагин дар личкаи ман аз бобои домуло ҳамаша пурсон шудагем. бародармон домуло Фарух ҷавоби ҳамаша гуфтагиай ва иншаалло ҳозир дар давоми ҳамин авор ҳамаша мемонем ва дар охир домуло як дуо мекунад барои бародарое ки дар зиндонҳо ҳастану фарзандталабану умуман барои тамоми мардуми тоҷик ва тамоми бародару хоҳаро дуо мекунам ва барои ғариборам иншаалло як дуо мекунем. навора то охирш тамошо кунем. бобои домуло дар байни мардуми хумон як гапае ки хо падар модара ҳаҷ ҷой накунӣ бояд худ ҳаҷ накунӣ. ҳамин гап то куҷо асос дорад? масалан ҳурмати падару модар, ҳурмати падару модар дар фарзанд бояд бошад. мисол файзу баракат дар зиндагии фарзанд и аз ҳурмати падару модарай. агар бихоҳам ки дунё охираташ обод бошад бояд падару модарро ҳурмат кунад. не ки масалан масъалаи ҳаҷ, агар масалан фарзанд имконият дора, масалан имконияти молӣ дора барои ҳаҷ фарзӣ кардан, ҳамин фарзанда фарз мешава ҳаҷ кардан, бояд ҳаҷ кунад. аз падару модараш иҷозат бигира, падару модар дуоша бигира, бояд ҳаҷ кунад ҳамин фарзанд. не ки агар ҳамин фарзанд масалан падару модарша роӣ кунад, ҳечи боки надора, метавонад чикор кунад, ҳам худаш ҳам падару модараш якҷоя барои он ҳаҷ кунад биёянд. не ки барои падару модар, барои чӣ мегӯянд ки падару модар бояд мо роӣ кунем? барое ки пиранд, калонсоланд. мо алҳамдулилла ки ёш ҳастем, бо мисол имконият меша мо мекунем. не ки падару модар ки гузашт аз ин дунё пушаймони зор мешем. дар ин ҳолат бояд кӯшиш кунем имконият боем падару модара роӣ кунем ва хумонам бояд чикор кунем? ҳаҷ умра бикунем. мо вақте ки умра мекунӣ дар ракат намози аз қафои мақоми иброҳима фаромӯш кунӣ хонданша чӣ гап мешавад? масалан агар мо умра карда бошем ё ҳаҷ боша ва баъди масалан тавоф ҳамин 2 ракот намоз аз қафои мақоми иброҳими воҷибай, мисол мо бояд бихонемша. анака шахсе ки фаромӯш мекунад, агар ту дар ҳамин Макка бошӣ ё дар хона бошӣ, мисол баргашти Тоҷикистон ё Россия рафтӣ, ту ҳамин 2 ракота дар ҳамон ҷо мехонӣ. мисол ҳамин 2 ракота ту бояд бихонӣ. айту соқит намешавад. худо ҳамаеро нигаҳ дорад. дар ҳаққи мардуми зиндонӣ як дуои хайр мекардем. алҳамдулиллаҳи роббил аламин ва саллаллоҳу аля сайидина Муҳаммад ва ала алиҳи ва саҳбиҳи аҷмаин. я роҳман я роҳим. бародару хоҳарое ки зиндонӣ ҳастанд, парвардигорам гуноҳҳошонро бубахш. парвардигорам сабри ҷамил атошон бикун. ҳар як ягон бемор бошанд, парвардигорам шифои комил насибшон бигардон, имону тақвошон ато ки я роббил аламин. парвардигорам амалҳои моро, корҳои моро ислоҳ бигардон. парвардигорам ҳамаи зиндониҳое ки ҳастанд, парвардигорам ба хонаҳошон барбигардоншона. я роббил аламин. роббана атина фид дунья ҳасана ва фил ахирати ҳасана ва қина азабан нар.